салом бародаро, хушомтон ба канали ман марҳамат. Яхдир лайк занин, подписация фаромӯш накунед бародаро. илтимос касоне ки видеои тамошо расем як ҷаҳон ташаккур барои дастгирии ҳамешагӣ. бародарам як команда 2 гектар 30 сотик боғ шондааст. ин боғшон дар Чилгазӣ бародаро, дар Ганҷак мегӯем. документош ҳамаш қоидави собственӣ шахсӣ бародаро. ана инҷа хоначишамая 2 дар 3 дар хоначиши бошан ошхона шай ёнишанда шароити шай, туалет буалет ҳама чиз шай. ана хирманҷо шай вақти зардолуба. ягон одами фермача мекарагим, ягон хона мекарагим, одами ягон дастароз бошад омада ина харида ягон фермачи кара мисол гопов кара ҳамҷи нигоҳ кунада меша. обши 2 гектар 30 сотик бародаро. документа шахсӣ, документаш ҳама шахсӣ. ягон хе камбудаш не. фақат ин одам хай бачаҳо калоншиги расиб рафтиги худашон мондаги хай ҳамоқа боғба нигоҳбин натониста хай фурӯхтосиян. якта обчишон буд имсол вафши рафтигишон, якта обчишон буд обишон монда боға чихаги зардолуша афшонда худшон гитаги обчишон даҷа зардол вақти зардолуба мондагӣ не. ягон одаме ки земба шавқаш бошад гитта ягон сквач свето ҳай сквач мезанад, гӯ сквач мезанад. ана обишам ай гитта обод кунад зуар. ин боғи калон 2 гектар 30 сотик ба олама зардолу монҷад. барои ҳамин бародаро рӯи экранада номери телефонай 988 47 00 28 ватсапашам ай телефон кунтон. нархаш 120 000 сомон арзон мешавад бародаро. бо газанакамо ҳай ки харидор бошад телефон кунтон, албатта савдо мекунем, бурда нишон медиҳам ҳама ҷоша шароитоша. ягон хест ваъотон бошад саволотон бошад агар марҳамат саволон ба албатта саволотон ман ҷавоб медиҳам. телефон кунтон телефонтон ба ҷавоб медиҳам. ана ҳамин бародаро хоначаҳо шай ҷоҳош ҳамвори нағз хе алафои хору пору хе гапукорош не ҳамвори нағз барои зардолухушкунӣ нағз. барои дастгириётон якҷон ташаккур бародаро. ягон хел саволҳои иловагӣ, ягон хел гапу коротон бошад илтимос телефон кунтон ҳама саволотонро ҷавоб медиҳам. фикру ваъотону гӯйтон ман албатта ҷавоб медиҳам ҳамаш. ба дарахтош калон, дарахтош нағз. ҳай пойношанда хушкашам ҳай бародаро. ман сразу мегӯям хушкашам ҳай. бародарам ин якта хоҳишем ки подписасию лайка фаромӯш накунтон илтимос. ҳамин ки бинад ин бачаҳои ворухми чорухми исфарами группаҳои худошонба падалиса кунтон якта одам гирад бовар кунтон савоба мегирад. ягонта одам гирад мана мебурад харидагиам мебураду фурӯхтагиам мебураду ҳама бабай савоб. дар шумо чӣ намурад падалиса ватсап имо тамоси падалиса кунтон. миннатдор бародаро барои дастгирӣ. дар паноҳи худо боштону ҳава худотон эҳтиёт кунтон. раҳмат бародаро.